Салом тамошобинон, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз видеои мо дар бораи дар куҷо хондани ман мешавад. Бисёр саволо шуд. Ман худам специально нагуфтам то ҳамон рӯзе ки хондан наомадам, чунки ман намедонам мешавад ки плано меняд мешавад ки ҳамехе намебиёд тӯри масалан зиндагӣ ҳаёт ба барои ҳамин нагуфта истодам ки куҷо хондан рафтосиям. чӣ хел касб омехта истодам. Уже ман 2 рӯз хондам ва накнун мехостам ба шумо гӯям. Манам инҷа салон, номаш Lash House. Ман курси наращивания ресниц ба хондосиям. ҳозир ҳамон солҳои охир бисёр вай шудагӣ, ҳамон сфера тараққӣ кардагӣ талаб мекунад замона ва чизегум зарплаташ бисёртар дигар ҷоҳо ва нигоҳ кардагинда пеш рафта мешад. якта ойликӣ ҳама масалан ягон ҷондае ки кор мекунӣ як моҳ ба 30,000-40,000 зарплата мегирӣ. Ин сфера ин хел не. Ту метавонӣ боло равӣ, зарплататам калонтар шавад, развиватсия кунӣ. Барои ҳамин дар як ҷо шишта масалан пилменбандӣ кардан нахостам ва хостам ки ҳоло ки мо ҷавон, ҳоло ки ҳаёт дар пеш, развиватсия кунам. Барои ҳамин намехел хонда омадам. Ман даруноша нишон метиҳам, баъд камтар аз рафти дарс агар тонам видео карда нишон метиҳам. Ва раҳмат барои онҳое ки ба ман комментария нависtam. Муваффақият, раҳмат барои дуоҳо, барои дастгириҳо. ҳозир ман медарам соат 8:30. аз соати 9 қариб 9 дарс сар мешад ҳозир то бегоҳ соати 6. давоми влогба ман мегӯям ки чӣ хел дарс чанд рӯз теориями практиками чӣ хел ҳамаша мефаҳмонам. баъд боз тамошобинон, ман даруни салон ба дар омадам. дарси мо 3 рӯз идома меёбад. То обед теория мешавад, баъд аз обед практика ва баъд аз оне ки мо 3 рӯз мехонем ба мо сертификат медиҳанд. ва мо ҳамагӣ дар як группа 3 духтар, як группаи боз алоҳида дар вайбер кушодагӣ, ҳамаи информатсия, ҳамаи он дарсҳое ки боз дар оянда мо хонданамо дар кор мастер ҳамон группа мепартод. ва бо майлу хоҳиши худам мо агар хоҳем дар салон, агар хоҳем дар хона корамонро идома медиҳем. лекин фотоотчёт ба ҳамон мастер дар мобайни 2-3 моҳ мефисонем. он реснициҳое ки мо наращивать мекунем мефисонем ва мастер оценивает мекунад, баҳо мегузорад ва мегӯяд ки куҷош хато, бояд чӣ корҳоро ислоҳ кунем. 3 рӯз дарс ба мебинем, мондагиш гӯем дистансионна мегузарад. ва мо дар инҷо ҳозир обед кардостем. худошон аз шоти худошон питса заказ кардан. нархи обучение ҳамагӣ 15,000 шуд. дар даруни ин боз стартови набор ҳаст. ман охираш ба нишон медиҳам. манамо аввал ватни диск ба практика кардем. баъд аз он маникен буд, ҳамехел силиконови маникен, калаи одам, ҳамон ба практика кардем. ва баъде ки успеш нагузашт, баъд модел яъне духтарро ба практика кардем. бо сардории мастер ҳама шуд. ва анакнун мо бояд барои тез наращивать кардан бисёртар клиент гирем. чунки ҳозир як духтара мо 4 соат ба наращивать кардем, мо бояд ақаллан 2 соат ба мекардем. он шахсоне ки бисёр кор мекунанд 2 соат ба мекунанд. новичоко ба мисли мо 4-5 соат ба. классика 2D агар шахсоне ки донанд чӣ будагиша наращивание ресниц мефаҳманд. ман инҷа вай ба практика кардостиям. баъде ки маникен ба кардем богашт
ватни диск ба гузаштам. Манекен ба душвортар. Инам кори осон набудааст, майдакорӣ, не ки ман ба маъқул шавқу завқ ки кадосиям. Фикр мекунам ки то охир ҳамин шавқу завқам мемонад. Ана ин якумин кори ман, якумин модели ман ки ман наращивать кардам. Инҷа классика ресницы. Ана инаш бошад дуюмин модел, 1,5D. ин дуюм рӯзи хондан буд. Мана дар инҷо камтар видео гирифтам. Салом тамошобинон. Инак ман хостам дар бораи сертификат ба шумо гуфта гузарам. Ман сертификати худро гирифтам. Сертификат выдан Мансурова Фарангиз удостоверяет, что она приобрела теоретические знания и практические навыки по базовому курсу «Совершенная классика. Пучок 2D». Ин як намуди наращивания ресниц. Классика, пучок 2D, 3D, 4D, 5D бисёр намудҳош ҳаст ва мо теория дар бораи ҳамаи ҳамон чизҳо дар бораи миҷаҳо гузаштим, вале экзамен танҳо дар бораи классика ва пучоку 2D буд. Ман экзаменро гузаштам, соҳиби сертификат шудам ва ба мо ҳамроҳи сертификат бозтӯҳфа тақдим карданд, яъне стартовый набор мегӯянд барои сар кардани кор. Аз ҳама чизҳои зарурие ки барои ту лозим аст аз тарафи ҳамон мастере ки ба мо дарс дод тақдим шуд, тӯҳфа шуд. Мана ин планшет для ресницы, яъне мана ин чиз, ин оянда дар вақти кор кардан лозим мешавад. Мана хеми ҷаҳо, патчи барои часпонидани миҷаи поён, крем, обезжириватель, клей ва дар инҷо лейкопластыр, боз микробраш, шоточка, а самое главное манин ваҳош пинсептош ки инҳо қиммат меистанд, чунки пинсептои фирмини, ҳамаи он чизҳое ки тақдим кардам фирмини, фирмаи Enigma яке аз фирмаҳои беҳтарин, ҳатто пинсептам аз фирмаи Enigma. Ин ҳамон қуттиҳои пинсепт. Аз ҳама тӯҳфаи беҳтарин барои ман мана ин китоб буд. Аз ҳама тӯҳфаи беҳтарин барои чӣ аз ҳама тӯҳфаи беҳтарин? Вақте ки мо масалан хондем, теория буд, мо масалан ҳамаи он чизҳоро навистем, мана хел аз дезинфексия сар карда, аз дезинфексияи манин чизҳое ки мо кор мефармоем сар карда, то ҳамаи ҳамон намудҳое ки чӣ хел нарашвид кардан дар кор, чиҳо лозим аст, схемаҳош ҳама чиза навистем. Вале дар охир ҳамон китобро тақдим кард. худи ҳамон мастер ин китоба омода кардагӣ, худаш мана Юлия Полишук, ҳамон шахс мова дарс дод. Дар ин китоб аз таърихи нарашвани ресниц сар карда то алгоритмош, то геометрия пучок, ҳамаи он чизҳое ки лозим дар вақти кор, ҳамаша гуфта шудагӣ, ҳамаша ҳамин хел фаҳмо оддӣ навистагӣ ки ҳам ту шахсе ки инсоне ки мехонад мефаҳмад хел правилно кор кардан дар кор, кадом коро неправилно, қадамҳои аввалин бояд чӣ хел нарашвед кард, ҳамаи ҳаминҳо ҳаст. Ама асосаш ҳамин ки даже схемаҳоша нависта мондагӣ, даже намудҳои чашм ки барои масалан чашмои баъзе инсонҳо калон, кадом намуд изгибу, кадом намуд дарозиро гирем, барои чашми инсонҳое ки бориктар кадом намудаша гирем ва бояд чӣ кор кунем, ҳамаш ҳаст, ҳамаи информатсияҳо. Маро ҳамин китоб хеле хурсанд кард.
ин сертификате ки ман соҳиб шудам, ман фикр мекунам ки якумин сертификати ман нест ва охиринашам нест. Барое ки ман мехоҳам дар ҳамин соҳа бисёртар фаъолият кунам. На танҳо ресницы, мехоҳам боз дигар намуди соҳаҳо, масалан қошу, косметикаю, мӯю анами хел чизҳова машғул шавам, чунки ҳозир талабот зиёд ва асосан дар Россия талабот зиёд ва нархнома баланд барои ин корҳои ҳамон косметологӣ ва ҳамин хел корҳои ороишӣ гӯем. раҳмат ки то охир гӯш кардед. Он шахсоне ки то охир гӯш карданд, ташаккури зиёд. миннатдориямро ба шумо изҳор мекунам ва барои лайк, барои комментария ташаккур ва то видеои оянда. хайр, дар паноҳи худо бошед.